салом, мо тасмим гирифтем ки оиди Мадина Ақназар ва барои шумо мухлисонаш каме маълумот диҳем. Пеш аз сар кардани ин барнома ба канали мо обуна шавед. Мадина Ақназарова 15 феврали соли 1998 дар шаҳри Хуҷанд ба дунё омадааст. Волидайни ӯ зодаи Бадахшон мебошанд. Мадина фарзанди ягонаи оила буда дар синни 4 солагӣ бо волидайн ба Русия шаҳри Санкт-Петербург сафар мекунанд. 2 соли аввали таҳсилро Мадина дар мактаби Чкаловск вилояти Суғд мегузаронад. Падару модари ӯ аз ҳам ҷудо мешаванд. Баъди хатми синфи дуюм боз ба Русия мераванд. Мадина аз кӯдакӣ ҳунари эҷодӣ хуб дошт. Ҳама муаллимони рус аз ҳунари эҷодӣ ва овози ширини Мадина ҳаловат мебурданд. Соли 2014 баъди хатми синфи нуҳум онҳо ба Душанбе меоянд ва Мадина ба коллеҷи санъатӣ ба номи Аҳмад Бобоқулов Адели академияи вокал дохил мешавад. Дар вақти таҳсил ӯ практикаи худро дар опера балет мегузаронад ва дар ҳамон ҷо операи қишлоқи тиллоӣ Лайлии Ҳайдарро гӯш мекунад. Инҳо ба Мадина хеле писанд меоянд ва ӯ мехоҳад ба ин ҳаёти нав бахшад. Ҳамин тавр суруди айёр ёр ёри мани бо ҳамроҳии Хуҷастаи Мирзовалӣ мебарояд. Рикуят тавидам, туро дар ханда дидам, гули шодӣ бичидам, айёр ёр ёри мане, айёр ёр ёри мане, айёр ёр ёри мане, айёр ёр ёри мане, айёр ёр ёри мане. ин мусиқӣ ба мардум хеле писанд меояд ва клипи аввалини худро дар ҳамин мусиқӣ сабт мекунанд. Сипас фаъолияти мусиқии худро оғоз намуда таҳсилро дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон идома медиҳад. Мадина Ақназарова аввалин бор ба саҳнаи тоҷик соли 2017 баромад кардааст. Тембри ғайриоддии овоз, услуби иҷроииш, матни хуби энергетикӣ кӯмак кард ки дар дили тамошобинон посух пайдо кунад. Артиши мухлисони Мадина ҳам дар консертҳо ва ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо суръат афзоиш меёфтанд. Нахустин албоми Айёр ёр ошиқи мардум шуд ва ба зудӣ Мадинаро ба чорабиниҳои гуногун аз ҷумла консертҳои сатҳи давлатӣ даъват мекарданд. Як ваҷаб замини ту, Як ваҷаб замини ту, як ваҷаб замини ту намедиҳам ба кас, ҳар ваҷаб замини ту муқаддас аст. Мадина Ақназарова борҳо Тоҷикистонро дар хориҷи кишвар аз ҷумла дар фестивалҳои Ҷопон ва Узбекистон муаррифӣ кардааст. Дар тӯли фаъолияти кӯтоҳи эҷодии худ Мадина Ақназарова аллакай дар шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Москав ва Санкт-Петербург консертҳои соло баргузор кардааст.